Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, касоне ки мехоҳед дар хона шишта бизнеси худтонро сар кунед, аз хона берун набаромада авқоти гарм тайёр карда барои фарзандон ва наздиконатон пул влажид накарда, марҳамат духтараку ширкати Атоми беҳтарин корай. Барои бизнес ҳозир вақта бояд ту пул влажид кунӣ, офис кушой, баъд магазин кушой, а так барои Атомида кор кардан бе вложения, бе кушодани магазин шумо просто бизнес вумен мешед духтарако. Рақамон дар рӯи экрана оиди кор бинависед, мо шумо мефаҳмонем. Дар иҷа шумо просто консультатсия метиҳед, мегӯед набори ширкат шиносон наздикотонда тавсия метиҳед. Шарт нест ки шумо ранги ма брои реклама кунед, шарт нест ки продуксияро гире берун брои, просто наздикои худтонда тавсия метиҳед ва соҳиби олиг мешед. Дар 6 моҳ як бор харид мекунед, наздикотонам дар 6 моҳ як бор харид кунад, я паста ҳай, я намедонам шотка ҳай, ёки айна ҳай, шумо да маблағ мегзара, яъне фоида. Ширкат ҳамихе одаморо ҳавасманд кардагия ки ҳар моҳ маҷбурӣ нахаранд, каталогаш алиш намешава, просто барои тавсия кардан ба якдигар ширкат олиг метиҳад. Ана агар хоҳе ҳамроҳи мо пули калон кор кардан дар як моҳ 6 бор пул да кардатон гузара, марҳамат рақамҳои рӯи экранда бинависед, оиди кор мо шуморо пурра мефаҳмонем. Дӯстони азиз, ина шоми хуҷанд сӯхт. Ман фақат иҷа меёдам, иҷа шашлика уҷа бур чуа Султон плюс меомадам ирӯз раисаи мо мега ки ята занак ай тозон Шавлохон моро обед додистая. Теша айшот моро шашлик хӯри пулрой када. Амҷа? Ана иҷа овардистай моро раисаи калонмон. Кум чизе ки мо дидем ин уксус. Салати шакароимон кай мея раиса? Шашликмон тамом шава бамея? Ина мо гирифтем шашлик, пиёз, дукилчак, компот. Инҷа приодамай барои паска задистам, дастархон мондам нишона надистам. Духтаро ма кам-кам дастаф шикам шидам. И хай коргари тозон ма борошай, қати Атоми 5 рои кадан дар кор. Ҳамин рӯзо яхел одамои дигар, мисол инсон да дахл надорад, чуваки худбонай, мақсад одами худбонай. Ҳамин рӯзо я намуд гап мезананд, Атомиё занг мезананд. Амбори манро бурор дар таксите, я намуд приказной тон қати мегӯяд ки ягон дастафшик омада амҷа. Ё ҳамбори маро ба гип ҳиҷора роӣ ки ба иҷа пули дастафкара метиҳанд. Духтарои Атоми, мо дастафка надорем. Дастафкаи мо то иними дуруни дари ҳаминҷай ки амира шоира то душанбе ташкил кардагиай май точкаи ки мегиранаш то дуруни офис. Ай зиёд нест ки мо такси барем, уҷа барем, иҷа барем. Оли шумо мегӯяд бо акти катайка дести мемри ки бари ту кор мекунӣ кудамҷа? О ма кор мекунам, не ки барои хеле кор вақт надорам ки ҳар як бори шуморо дастафка кунам, иҷа барам, уҷа барам, миллион кори зиндагӣ дорам. Ма ширкати тозон қати бо кор дорам, я Атоми нестам. Кай ки о на я 4 та ёрдамчӣ гирам борои шуморо, баъд приказной тон қати гап занед роӣ мекунам. А так оли ман хеле лексус нахаридам. Ёки хеле лекси ки мошинода свор кунам, боротона шартаст хонатон роӣ кунам. Ёки претензия вақте ки раҳа намеёванд, ам хадура хайва чикор кунем барем дар пеш хонаи ту офис ё Атомиро бикунем? Атоми пул надора ки офис кушоя. Ман аренда 1800 сомония кисаи худам меспорам. Дар ин аренда мара ягон кас пул наметиҳад. На Атоми мисол, на ягон каси дигар. Барои ҳамин духтарако камтарак хеле одоби муоширата ёд бигирен, приказ қати гап назанен. Ягон кас дар иҷа ягон кас қарздор нестай. Фаҳмиден духтарако? Ман хай на ҳеҷ коргари тозон қарздору, магарин борча папучи қати Атоми баро. Дӯстони азиз, соат 11 шава як одам ай дайдуки омадай, эта ёрова рухшона айс аэропорт омадай, инро провожа када. Ман гуфтам пал пирожни биёрма, муҷизора кофтестабдай, ман адреса додам барои и ман дам биёр, гуфтам мадам оварда ёс чой қати мехӯрем. Одамое ки диетадан бо чои Атоми мехӯрем. Дӯстони азиз, сезони ҷигорич хеле гуфтам тамом шуд, не ки помидор пурай ҳеҷ ка намечинае. Бегаи мебиёй ку помидор нест сар дастархон, помидор надорем мега. Ана
тирамохи деста боша ба гуфти шумо. Мехом анам хеле дарахт дора. Сафедоро набинед. Хеле глой ки ашан хардам ула пеш нишон ҷам чиқаҷдан. Амҷо погуни сафедороро шинонем ки поёна набинем. Ёра нигоҳ кунед духтаро. Ёра ма ашан пакетик да хардам ку анамоан. Ба гуфти шумо ё сол дига мебаромада бошан ё ки бойни донаҳошона бигирем. Донаи решаи чие? Ай и хеле мекадаи духтаро. Чие? Люби. Короче, сол дига ихташ мебро ё не? Просто мана махқул шуд декоративнем решит. Ага, бибинем чӣ дорай. Дӯстои ранги лубича буда. Аҷиб. Донаҳоша бигирем соли дига бишнонем. Дӯстони азиз, пеш обзори маҳсулоти атомӣ, обзори мошинои рӯза. Некси омадаи фурӯшда. Ана дина инҷо да я некси фурӯшда буд. Интересно, вай чанд сум буд? Некси ӯзи чанд сумай? Мо 16,000 я бор харида будем, я 2 сол пеш буд. 16 та харидем, 8,000 фурӯхтем. Мо чизе харим як баробар арзон мефурӯшем. Табино мо пеши бизо омадем. Аслан мо омадем магазини палитра зардеворӣ. Инҷаи мардак чӣ кор дур даст ба қаб. Пелак не. Охай мам тари мешдам светофоро мемур. Пела. Даст ба қаб. Не я та дига ам бутави. Ранги мо бетарбия. Лафрут мегая мо айрак даште. Не. И зардевори палитра да ҳама чӣ будай да? Мо да ҳозир плитка барои кухни дар кора инҷа омадем. Мо барои кухни чӣ харимадем? Чӣ намедам? Або. Хеле намефурам. Хеле асан, интери асан. Дилафрус треҷа консултанта мондиам. Бима видео кардистам. Бинам чӣ метова. Дӯстои азиз, администратори мо да анами абоё маъқул шуд, лекин нархи ё яролунаш 1100 сомония. 1 миллион? 1100. Ман гуфтестам ки ҷои 350 сомонаре. Ҳама хелгалдагия ки ҳами ё кухнишона ремон кардистиян ҳамо. Киро бигем? Шалохон. Соли мега ки ман гуфтесте. Афа Шалохон да Адели привет. Ман намедонам чӣ харим мегавчам агар ки ярки набоша, блеск надошта. Блеск намехом, ма вообще блеск намехом. Таро всё-таки я решила анами. Кстати, любимый цвет чего? Мой любимый цвет и знаки зодиака тем цвет соответствует. Чӣ мегеш мо? Аслан ма барои рамоналӣ видео дурум ами сета яча интихоб ку уш ҳама да чорни бад мешавам. Хай кухни да соза хона да светли боша. Ох ма мехом ки на и медонам барои чӣ мехом. Кухни раваиш меблиш камтар матви хеле цвети чӣ мешавад а? Кабуча. Шумо чӣ мегӯед? Ё слишком сафед. Чирки накунед да? Дӯстони азиз, дарора бинед чӣ хушрӯ. И просто намунаша баъд дастакдорша метиҳан. Мара хеле маъқул нестан, ман хеле маъқулам бо 6,000 хушрӯ. 1850 сум. Ина иёша 1100 сум будиам бинед. Ин ба байни хонаҳо чӣ? Маъқулам ма қиматанав. Хулосана хеле ҷаб раркет. Дӯстои азиз, ира бинем ба стили американскиро мебинем 3600. Ини имада маъқул ши. 3600. Шанаб даҳиҷаш. Кали стили американски чия? Ҳамиш кофи? Ку? Ҳамиш стили пештараб. Салом алейкум дӯстони азиз, мехоҳам имрӯз шуморо қатъи анами атоми крем мист шинос кунам. Духтарако худам нав гирифтам.
беҳад чизи зур и жидкий крем. рости гап ман пеш истифода бурдам жидкий крем. шири буз тайёр карда шудаги медоне фоидааш чӣ хеле нағзай ва пешай косметика кардан баъди ами ягон уходвай чӣ мечошен уже блеск метия хайм кинои корейскира медоне тангемаку рӯшон ранги пластмассияи ялақас мекунад анам хеле эффект дора. олибо нишон метем чӣ хеле истифода мебаранд. нархшам қимат нест. касе ки атомида регистратсия уда арзонтар меғалта. мо ҳам дар фурӯш заказ кардагим иншоалло ба 2 ҳафта в наличии мешава. ҳозир метавонед шумо дархост кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азизи ман, касоне ки мехоҳед дар хона шишта бизнеси худтонро сар кунед, аз хона берун набаромада авқоти гарм тайёр карда барои фарзандон ва наздиконатон пул влажид накарда, марҳамат духтараку ширкати атомӣ беҳтарин корай. барои бизнес ҳозир вақта бояд пул влажид кунӣ, офис кушой, баъд магазин кушой. а так барои атомида кор кардан бе влажения, бе кушодани магазин шумо просто бизнес вумен мешед духтарако. рақамон дар рӯи экрана оиди код бинависед, мо шумо дар мефаҳмонем. дар иҷа шумо просто консультатсия метиҳед, мегӯи набори ширкат шиносон наздикотонда тавсия метиҳед. шарт нест ки шумо ранги ман брои реклама кунед, шарт нест ки продуксияро гире берун брои, просто наздикои худтонда тавсия метиҳед ва соҳиби олиг мешед. дар 6 моҳ як бор харид мекунед. наздикотонам дар 6 моҳ як бор харид кунад, я паста ҳай, я намедонам шотка ҳай, ё ки айна ҳай, шумо да маблағ мегзара, яъне фоида. ширкат ҳамихе одаморо ҳавасманд кардагия ки ҳар моҳ маҷбурӣ нахаранд, каталогаш алиш намешава. просто барои тавсия кардан ба якдигар ширкат олиг метиҳад. ана агар хоҳе ҳамроҳи мо пули калон кор кардан дар як моҳ 6 бор пул да кардатон гузара, марҳамат рақамҳои рӯи экранда бинависед, оиди кор мо шуморо пурра мефаҳмонем.